нависандаи халқии Тоҷикистон Устод Саттор Турсун дар синни 77 солагӣ аз олам даргузашт. Дар ин хусус Амидховар бо истинод ба Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон хабар медиҳад. Саттор Турсун 15 феврали соли 1946 таваллуд шуда, соли 1970 бахши арабии факултаи шарқшиносии Донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм кардааст. Нависанда фаъолияти худро аз маҷаллаи маъруфи Садои Шарқ оғоз намуда, муддати 20 сол дар вазифаҳои мудири шӯъбаи очерк ва публистика, мудири шӯъбаи наср, муовини сардабир, иҷрокунандаи вазифаи сардабири ҳамин маҷалла кор кардааст. мавсуф солҳои 1990-1991 мудири шӯъбаи идеологии Кумитаи марказии Ҳизби Коммунистии Тоҷикистон буд. Корманди шоистаи фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, нависандаи халқии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатии ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакист. Саттор Турсун узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, узви ҳайати нависандагони Тоҷикистон, узви ҳайати таҳрияи маҷаллаи миллии Садои Шарқ буд. Аввалин ҳикояҳои худро даврони донишҷӯӣ навиштааст. Тавре яке аз наздикони марҳум ба Спутник Тоҷикистон гуфтааст, нависанда пас аз бемории тӯлонии саратон 5 июн аз олам гузаштааст.